يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. имрӯз як субҳонаи осона кардам духтаро, беҳад осонае. пиёза камтар жарид мекунем, сосискара ҳамроҳ мекунем, ками равған дора аввал, баъд помидора таф метиҳем ҳамроҳи ҳами пиёз, баъд охирон тухма ҳамроҳ карда плитара мекшем, дар гармии плита тайёр меша, беҳад болаззат. дӯстони азиз, бо хоҳиши шумо торти кӯҳпора. як хоҳарҷон хоҳиш карда буд, ина барои шумо тайёр кардестам. ба мо лозимай 6 дона тухм, тухмои нормални бошад духтарон, калон. 6 дона тухма сафедиша аз зарди ҷудо мекунем. косамон бояд қоқ боша, рӯғанӣ набоша, об надошта боша, барои сафедиро ба миксер задан сахт шава. агар ягон об рӯғанӣ боша намешава. баъд зардиро ҳам хел мекунем ки дар сафедӣ набиёя ягон заррае. анам хел духтаро 6 дона тухма сафедиша бо шакар, 7 қошуқ шакар, 8 қошуқ орд духтаро, 1 қошуқча разрихлитил. ҳамиқа маҳсулот ба мо кифояи духтаро. аввал сафедиро камтар худша ба миксер лат мезанем то каф кардан камтар сафед мешава ҳамихел. баъд шакара кам ҳамроҳ мекунем, аллакай сахт мешава. миксери мара духтаро пурсидем, миксери ма ҳалей ном ҳаст ку, ҳалей навистагия туркияй, 300 ваттай духтаро вайш ватташ. шумо метонен ки дигар намудо гирем. ира ма пеш гирифтам, 8 сол пеш буд. ватташ пастай камтар бисёртар мезани, ба сахт меша чиз. ҳозир евролюкс буромадагие, арзонака 120 сомонай ваям, лекин духтаро мощносташ беҳад зурай, 800 ваттай. 1 минута хел сахт мекуна. крем дам зурай, ами бизе дам зурай, ами тор дам, ҳамаш да нағзай. агар ручнои арзонак бихоҳед, барое ки ручной пурсидед, евролюкса тавсия метиҳам. вақте заден анам хел сахт шуд, баъд мегирен ҳамихел зардира ҳамроҳ мекунем, каме мезанем ба миксер, тамом ки ами якҷоя шуд, тамом хел мемонем. баъд орда ҳатман ба элакча бехта бо разрихлитил якҷоя мекунем, ишам ба миксер мезанем духтаро. варианти ба лопаткар ҳамеша духтаро барои кофтанаш, лекин и хел осонтар буд барои ман. занҳои азиз, касе ки ҳолам кор накардестае, дар ширкати атоми занҳои мо маош гирифтестанд. ҳар моҳа маоши худшон аз 100 000 рубл болоҳай. шуморо метавонед дар ин кор кунен, маоши баланда ҳар моҳа бигирен. кор наследствияи духтаро, баъди шумо метавонанд фарзандотон кор кунанд. кор аз чӣ вобастагӣ дорад? танҳо 2 одам мебиёрен, структура месозен духтаро. ҳар моҳ харид намекунен, 6 моҳда як бор харид мекунен, расходи зиёдӣ надора. беҳад кори осонай. ҳамаи маҳсулотош бисёруш табобатияй духтаро, барои саломатияй. доруҳо дора барои асаб, стресс, спирулина, витаминҳо дора. барои бақувват кардани мӯи сар, нарезондани мӯи сар шампунҳо дора. дору барои харобшавӣ дора, барои доғи рӯй, баъди таваллуд кардан доғи рӯй, барои ҳар хел захмҳо духтаро, барои рӯда, меъда, ҳамаш да доруҳо дора. доруҳош ҳамаш гиёҳияй, алафияй. метонен харидорӣ кунен, кора пеш барен. танҳо як структура месозен духтаро, тамом. бо 2 одам маоши ҳар моҳатона мегирем. аз наставникам вобастагӣ дорад духтаро. беҳтарин наставнике ки шуморо ёрдам мекуна ҳамроҳи худ. баъд кор дар хубиш дар чия ки дар хона нишаста, вақти муайян надора, кадом вақте хостен кора пеш мебарен. дар хона ҳам кори хонаро успед мекунен, ҳам забон донистан лозим нестай. бо забони тоҷики худмон шумо тариқи як интернет, ватсап кора пеш мебарен. муроҷиат кунен, номерода кора сар кунен. пеш ба лопатка мекуфтам, камтар ҳами то тайёр шуданашак объем камтар мефуромад. ҳозир 1-2 бор проба кардам, ба миксер задам ки объемуш хел дер мефурояд духтаро. тезда мезанем, тамом хели якҷоя меша орд. ай ҳамин ҳисоб и вариантча ма вибр кардам, барои шумоам тавсия медиҳам. 8 қошуқ ордай духтаро. ин ҳамин қошуқати ма орда шакара ба ҳамин қошуқ мегирам. ин ҳамин хел мезанем дар духовка градуси 150 градуста ма духовка ма гирон кадаги пеша ки ҳозир гарм шудестай.
пеша ки мемонен гирён мекунен таспон меша духовка баъд дар лист пергамен намемонам вай мемонам фольга мемонам фольга бо хубтарай барое ки умуман ягон крошкаи ҳами дар фольга намечаспа дар пергаменто ҳози баъзеошон пергаменто арзонанд качествоашон пастай ҳами хамир ҳамаш мечаспа ним хамир дар ҳамон мечаспад духтаро ана фольга беҳтаринае ки умуман намечаспаша ҳам листам тоза меиста агар хай баланд шава ба лист олуда мешавад духтаро ҳай ба ҳар ҳол бисквити мо нағзаи рецепташ каме дам мекуна и лист майдатарай духтаро ай листи духовка майдатарай и пешина лист май размери лист 33 ба 30 дарозиш 33 сантиметрай бараш 30 сантиметр инами листа пухтам листои духовкаи худам калони бадай нормални ами 6 тухм нормални меша як торти нормални меша торти калони бад намеша духтаро ина сниматкини фольгара нишон тиём бинен чанд қадар танаш мечаспа барои ҳози пергаментои дим сорт буромадай падвадид мекуна духтаро крем қаймоқи гирифтагим ҳамун сливки гуфта мехарем ҳамвай баъд бинен чанқа як пиёла шакар қатӣ ҳамроҳ мекунем мекобем дар морозилник мемонем меиста 30 дақиқа пас гирифта ба миксер лат мезанем бинен вақте меиста чӣ хел мешава лат мезанем то амихел мулоим шуданша баъд бо сахт мешава баъд сугушони молоко ҳамроҳ мекунем як пиёла зиёд сугушони молоко ҳамроҳ кардагем духтаро ами як баночка шайко ҳамон қадар қариб 400 грамм ма сугушони молоко ҳамроҳ кардам боз ба миксер лат мезанем то сахт шуданша баъди сугушони бо камтар сус меша барое ки сугушони сустарай бо ҳамин хел мезанем то сахт шуданша агар миксертон ватташ баланд боша дар 2-3 дақиқа и сахт мешава аз ватташ вобастагӣ дорад сахт шави ҳами сливкиҳои овакирам астай ва ё 33%-35% танаш дастай петмол 33% ва ям мезанем духтаро бисёр мезанем ба сахт мешава ина буридам духовкара гуфтам духтаро ҳарораташа 150 градус монед ма қандобда тар накардам барое ки худаш мягкие бисквит мон тар накардам ҳами хел қаймоқ хушрӯ хел худаш дами сливки қаймоқ хушрӯ мекаша дар бисквит дар кор нестай ана бисквитҳои шоколаднида бояд ами қандоб ягон сироп кунем ки штоби мулоимак шава ина духтаро анами хел ромбик буридагиём вақти ромбик мебурен торти кӯҳпора ҳами ромбик қатия тарзи чинданаш удобни мешава ҳам хел боло ба боло ҳамаша мечинен як торти хуш рӯи бо баракат мешавад ба 6 дона тухмай духтаро агар ман листи худам да мекардам 10 дона тухм қатӣ мекардам вай вапше торт калон мешудак дар ягон маърака ягон ид боша торти калони бад кунем данам хали листи одилам боша листи нами калон боша духовкаи ҳозира замона 10 дона 12 дона тухма мекунӣ ки калони ба баракат шава ҳамира бинен чӣ хел дам кардагиай духтаро баланди ҳами коржико 3-4 сантиметрай ҳами креми кадагӣ маълумай духтаро хутон дидестен баъд мягкий бисквитай классический бисквитай ягон равған шир ягон чӣ надора ай ҳама осонхӯр бисквит классический аками бисквите ки оддӣ глазурш аввал камтар кардам бо бисёртар кардам барое ки видеора киштагӣ будам бо бисёртар кардам ами глазурои тайёре мехарам ку духтаро ҳамоай шумо метавонен агар хеле надошта бошен сугушони молокода какао ҳамроҳ кунен болошдам хе глазур кунен аҷоибот мешава хали вариантчам ба муносибати 30,000-раи канал духтаро торт гуфтен ғамхорӣ мекунанд беҳад подписчикои ма раҳмати калон дӯстони азизи ма ҳам хе ғамхоран ҳоли чанд видео пеш ма 30,000 набудам торти 30,000 мешава гуфта комментарияда навистам ва беҳад хурсанд шудам ки фикр мекунанд ҳами подписчикои ҳақиқияанда менависанд ки ҳами барои тайёриҳои 30,000 раҳмати калон дӯстони азиз ба ҳамаи шумо ки шумо ҳастену канали ма пеш мерава беҳтарин суханҳо дорем беҳтарин комментариҳои дуоҳои нағз
ба ҳамаи шумо ҳазор раҳмати калон, ба ҳама занҳои азизе ки дар канали ман ҳастанд. ина торти 30,000 бо шоколад тайёр кардам, ҳамҷошам навор кардам, хай болоша кандурин кардам. Кандурина ҳами кисточка қати духтаро шакидам, ягон спирт, ягон чӣ кадаги нестам. Дар болои шоколад шакидам, ҳамқа хушрӯ мечаспидай, бе об, бе ҳичи. Ина кандурин кардам ба муносибати 30,000. Саломат бошен дӯстони азизи ман, ки бо мо будем, мо 30,000 шудем. Иншоалло бо пеш меравем, шумо ки ҳастен боз пеш меравем. Кадоме ки подписатсия кардаги нестед, подписатсия карда тамошо кунен, ки яхел вақт рекомендатсия наметия видеоҳои мара, анам хел рецептҳои нағза баъд пропускат мекунен. Барои ҳамо обуна шавен, баъд тамошо кунен. ҳамеша бо дастгирии шумо ай духтаро. Барои орда бочка гуфтен духтаро, ман 2 бочка дорум, 1 калон дорум, 80 литра оба мебара ку калонай, бо яктай дига майдатар дорум, ваям 1 қопча орда мебара. Ҳозир дар пишти дар мондаги будам ша бочкаи майдатара, барое ки орда нав овардаги будан, ҳоли ман ҷобаҷо накардам. Баъд ман гуфтам ҳами шкафат кунам, шкафша тайёр кунем, баъд дар даруни ҳамо шкаф ҳами бочкара мемонам. Пишти дар мебиёяд, хали то пишти дара ман хали шкаф мекунам. Вақте ки шуд ба хушрӯтар духтаро нишонтон метиҳам. Бароям бочка ҳамуҷа ҳоли ҳастай. Насиб боша ҳамуда ба орда мегирем. Дар видео ман ҳамихе орда нишон додам, ҳоли орда ман ҷобаҷо накарда будам. Раҳмат ки ғам мехӯрен духтаро. Ба советотон ҳазор раҳмати калон, ки бо ҳама ҳамаи чира намедона, бо ба совети як кас, ба гапи як кас бояд чия мо меомӯзем, ёд мегирем. Ҳамаи чия манам намедонам. Бо ҳаста иҷада занҳое ки ба мисли модаромон калонанд, бо таҷрибадоро ҳастай. Бо ҳар як кас як чӣ мегӯяд, бо ҳама каса як чиза мебинем, ёд мегирем. Барои зиндагимон бо дар кор мешавад. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша, дар куҷое набошен. Агар видеои ман маъқул шуда боша, лайку обунаро фаромӯш накунед.